салом ба одамони беҳтарини рӯи дунё. Хайр чӣ? Мехостем соли навро бо ғалаба пушти сар кунем. Аммо Барселона чӣ хеле ки соли 2020-ро сар кард, ҳамон хел ба анҷом расонид. Баъди ин хел бозиҳо кайфи видео карданам нест. Ҳамон маҷбурам ки ба шумо хабарҳои тару тозаро расонам. Барои ҳамин бародарон лайки қиматбоҳои худро дареғ надоред. Имрӯз гӯш мекунем интервюи тренери даста Роналд Куман ва якчанд футболбозонро ва ҳамчунин реаксияи Месси ва дигар футболбозон ба назадани пеналти аз сӯи Брейтуэйт. Дар ягон ҷо акнун баъз уршнед мубошад сар мекунем. дӯстон, пеш аз сар кардан бехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати Xbet мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Махсусан барои соли нав дӯстони мо аз 1x барои ҳар як иштирокчони нав то ҳажми $100 бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ба ссылкаи комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди BARSATG регистратсия кунед. Баъди аввалин ставкаи кардагиятон $100 бо тарзи автоматӣ ба ҳисобатон мегузарад. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. мо хуб бозӣ кардем, аммо натиҷа ноодилона аст. мо имкониятҳои кофӣ доштем. Дар нимаи аввал мо камтар мушкилӣ доштем, аз ҳамин сабаб аз қафо бозиро сар кардем. Намедонам чаро, аз тарс бошад ё ягон сабаби дигар мо бозиро хуб анҷом надодем. Эҳсос? Чӣ гуна эҳсос вақте ки мо ғолиб нашудем? Даста давраи гузариширо аз сар мегузаронад. Мо бозингарони ҷавон дорем, аммо ин маънои онро надорад ки мо ғолиб шуда наметавонем. Имрӯз ба қафо паси бисёр додем ва ана ҳамин чиз ба мо зарар овард. мо бояд бештар ба пасҳои пешрафта диққат диҳем. Эйбар фишори хуб овард. Дар нимаи аввал мо бо пасҳо самаранок кор накардем. Пеналти. Гризман ба наздикӣ пеналтиро назада буд, а Брейтуэйт бошад дар Лигаи Чемпионҳо аз пеналти гол зада буд. Ин масъаларо онҳо худашон ҳал карданд. Каутино аз зонуи чапаш худро нороҳат ҳис кард. ӯ аз ташхисҳои иловагӣ мегузарад. Намудани Месси. Шумо гуфта наметавонед ки Барса бе Месси беҳтар бозӣ мекунад. Ин бозингар барои мо хеле муҳим мебошад. Дембеле бошад барои мо низ бозингари муҳим аст ва ман хушҳолам ки ӯ гол зад. Ла Лига хело чемпионати мушкил аст. Шумо бояд ба худ ростқавл бошед. Дар зиндагӣ ҳеҷ чизи ғайриимкон нест, аммо шумо бояд донед ки холҳои даставо аз ҳамдигар хело калон аст. мо қариб 1000 момент доштем то ин ки гол занем. Мушкил аст бо ин хел дастаи ҳимоявӣ бозӣ кардан. Боз мо ду холи муҳимро аз даст додем. мо баъди гол сар доданамон моментҳоямон хело зиёд буд, аммо онҳоро натавонистем истифода барем. Соли 2020 барои мо хело мушкил буд. дар пеш бозиҳо бисёранд. Дар моҳи декабр ҳеҷ кас дар чемпионат қаҳрамон намешавад. мо Барсаем ва ҳамаи корро мекунем ки дар ҳамаи бозиҳо ғолиб шавем. афсус ки мо дар ин бозии муҳим се холро аз даст додем. Бозӣ тез гузашт ва ҳамаи ҳамлаҳо аз тарафи мо буд. мо набояд аз рақиб ин хел гол сар диҳем. ман фикр мекунам ки гап дар консентратсия аст. хатогие ки ман кардам шумо набояд такрор кунед. аммо дар ин хел ҳолат бояд шумо саратро боло бардоред, қавӣ бошед, кор кунед, натиҷа бошад худаш ба адам меояд. мо метавонем барои чемпионат мубориза барем. мо Барселонаем. Дар футбол ҳамаи чиз рӯй доданаш мумкин. мо мехостем дар майдони худ ғалаба кунем, вале чизе шудагӣ шуд. дӯстон, чӣ хеле ки медонед аз сабаби травма Месси дар ин бозӣ иштирок накард. Мехоҳам дар бораи бозингари аргентинӣ як-ду факт гӯям. аз замоне ки Месси дар дастаи Барселона дебют кард, яъне моҳи октябри соли 2004, дастаи каталонӣ ҳамагӣ дар 55.9% бозиҳо ғалаба ба даст овард, вақте ки бозингари аргентинӣ дар майдон набуд. дар ҳисоби даста 66 ғалаба, 39 мусовӣ ва 22 мағлубият дар ҳамаи турнирҳо. вақте ки Месси дар майдон аст, фоизи ғолибият ба 73.7 мебарояд. бо бозингари аргентинӣ даста 368 маротиба ғалаба кардааст, 83 бозӣ мусовӣ ва ҳамагӣ дар 49 бозӣ мағлуб шудааст. яъне ин маънои онро дорад ки то ҳол эффекти Месси кор мекунад. аммо Барселона бе Месси кай бозиро ёд мегирад? ин саволест ки ҳамаи мухлисони дастаро ба тарс меоварад. майлаш мегузарем ба реаксияи Месси ва дигар футболбозони даста. чӣ хеле ки шумо медонед, дар 8 дақиқа Роналд Араухо зарбаи 11-метра кор кард ва ман мисли ҳар як мухлисони Барселона дар фикр задам. Месси дар майдон нест. оё пеналтиро кӣ мезада бошад? ван бо тарзи автоматӣ хаёл кардам Пьянич, барои он ки ӯ ҳамаи стандартҳои дастаро иҷро мекунад. зарбаи хуб дорад. лекин вақте ки дидам тӯбро Брейтуэйт гирифт, хавотир шудам, барои он ки ҳар касам пеналтиро зада наметавонад. ва чӣ хеле ки дидем Брейтуэйт ҳатто зарбааш ба дарвоза нарафт. дар ин хел ҳолатҳо Гризман бояд лидер шавад ва ин хел масъулиятро ба дӯши худ гирад, аммо ба ҷои ин худаш ба қафо меравад.
баъди назадани пеналтӣ реаксияи Месси ва футболбозон ин хел буд. Ин маъноеро дорад ки ҳамаи бозингароне ки имрӯз дар майдон набуданд аз натиҷаи даста хавотиранд ва мехостанд ки Барселона дар бозии охири сол ғолиб барояд. Дар чанд муддате ки Месси дар камера буд, ягон маротиба ӯ аз бозӣ қаноатманд нашуд. Дӯстон, шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред? Барои чӣ бозингарон моментҳои худро истифода бурда наметавонанд? Бояд дар ин бозӣ камаш 4 гол мезаданд. Сабабаш дар чист? Андешаҳои худро дар комментария нависед. Ба ман хело шавқовар аст ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. Аммо дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.